шашмақом шоҳасари мусиқии суннатии халқи тоҷик ва ганҷинаи бебаҳои миллат ба ҳисоб меравад. бахшида ба рӯзи шашмақом дар муассисаи давлатии қалъаи Хуҷанд бо ташаббуси мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд чорабинии фарҳангӣ ва консерти идона бо иштироки ҳунармандони ансамбли Нури Хуҷанд ва ансамблҳои шаҳру ноҳияҳо баргузор гашт. дар қисмати расмии чорабинии муовини раиси вилояти Суғд номаи табрикоти раиси вилоятро ба саҳми ҳозирин расонид. зимнан таъкид гардид ки шашмақом ҳанӯз аз даврони дури таърих ташаккул ёфта ба унвони санъати нафиса шӯҳрат доштааст, зеро шашмақом арзишмандтарин дури гаронбаҳо буда ин санъати бузурги пурҷозибаро ҳазорҳо ромишгарону сарояндагон давоми асрҳо сайқал дода ғанӣ сохтанд. дар давраи истиқлоли давлатӣ бо ташаббусҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷойгоҳи шашмақом на танҳо дар миқёси ҷумҳурӣ балки дар сатҳи ҷаҳонӣ низ вусъат пайдо намуд. аз баракати истиқлоли давлатӣ ва сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллат шашмақом ҳамчун мероси бебаҳои тоҷикон дар сатҳи созмони бонуфузи ҷаҳонии ЮНЕСКО ҳамчун ёдгории маънавии умумибашарӣ эътироф шуд ва асолату шаҳомати азалиашро аз нав эҳё намуд. бо талошу заҳматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки шашмақом мақоми ҷаҳониро гирифт, мо бояд имрӯз албатта аз ин ниёгони худ бештару зиёдтар омӯзем ва ҷавононро низ дар оянда дар ин рӯҳия тарбия намоем. Это очень нужно для Таджикистана, для молодого поколения. Я тоже люблю шашмақом, вот эту всю народную музыку. Пусть это процветает, пусть это будет, как говорится, во всем мире знакомо всем людям. Наш шашмақом знают во всем мире. Ну, мне просто это нравится, поэтому я пришел сюда послушать это. Естественно, без этой культуры никак нельзя. Это всегда было взаимосвязано. И как-то вырвать эти корни никак нельзя. Поэтому это нужно, очень нужно. барномаи рангини фарҳангӣ аз тарафи ҳунармандони боломақоми вилоят боиси болидахотирии аҳли нишаст гардид. дар ҷарёни чорабинии ҳунармандони ансамбли Нури Хуҷанд ва ансамблҳои шаҳру ноҳияҳо бо ҳунари волои худ ҷазобият ва санъати асили шашмақомро пешкаши ҳозирин гардонданд. шашмақом ин санъати волои тоҷик, пойдевори санъати тоҷик аст ва ман аз дастгириҳои саҳми ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки шашмақомро дар тамоми ҷаҳон мешиносанд ва ман низ хушбахтона бисёр аз ин шукр мекунам ки аз мактаби шашмақом гузаштам ва имрӯз ина бинед ки ҳамасола ҳамин 12 май мо ин рӯзи шашмақомро бо тантана ҷашн мегирем, чун худи як сароидани шашмақом барои шахсан ман ин як рӯҳбаландиро барои мо мебахшад. ҳамчун санъаткор чун ман ҳам сароиданро ҳам дӯст медорам ва шунидани шашмақомро ҳам бисёр ҳам дӯст медорам. рӯҳи инсониятро боло мекунад шашмақом. таҷлили ҷашни шашмақом дар шаҳри Хуҷанд маркази вилояти Суғд имрӯз боиси ифтихор аст ки аз фарҳанги қадимӣ мо дарак медиҳад. ҷаҳоннишавии шашмақом бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки имрӯз тамоми ҷаҳон шашмақоми моро мешиносанд. имрӯз мо оилавӣ барои тамошои барномаи фарҳангӣ ба қалъаи Хуҷанд омадем. воқеан ҳам мероси мусиқии суннати тоҷик шашмақом давоми солҳои зиёд чун асари силсилавӣ шаклан мураккаб вале дорои хусусиятҳои касбӣ мукаммал мегардид ва аз насл ба насл ба таври шифоҳӣ дар шакли анъанаи зинда тавассути низоми суннатии устоду шогирд интиқол меёфт. ин аст ки дар тӯли таърих то ба имрӯз шашмақом бо тамоми паҳлӯҳояш ба мо ба мерос расидааст. мақсади ин санъат ҳамин ки тарбияи эстетикаи мардума, маърифати мардума барои баланд кардан дар кор хизмат карда истоданд. асарҳои бебаҳои шашмақом ба инсон чунон таъсир мекунад, ба рӯҳияи инсон чунон таъсир мекунад ки ҷони инсонро тарбият мекунад. ҳамаи устодҳое ки дар ҷумҳурии мо кор карданд, мисли бобоқул Файзуллоев, Шоҳназар Соҳибов, Фазлиддин Шаҳобов, Нирё Аминов, инҳо бисёр хизматҳои калон карданд. дар хонадони ҳар як тоҷикистонӣ
асарҳои мусиқии Шашмақом садо диҳад. баромади ҳунармандони вилоят таҷассумгари он буд ки санъати Шашмақом ривоҷу равнақ ёфта саҳми устодони санъат дар тарбияву камолоти истеъдодҳои ҷавон назар расад. Қудратло Раҳматлоев, Бузургмир, Шоҳмаликов.